корхонаи ордбарории агентии захираҳои давлатӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи Рашт асосан бо дастур ва ҳидояти президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади таъмини аҳолии ноҳияҳои Кӯҳистон бо маводҳои хӯрокворӣ аз қабили орду равған, шакар, биринҷ ва дигар молҳои талаботи ҳамарӯза бунёд шудааст. Азбаски дар фасли зимистон рафту омад ба ноҳияҳои дурдаст то андозае мушкил мегардад, бо ин мақсад аз ҳисоби корхона дар ҳамкорӣ бо мақомоти маҳаллии ноҳияҳои Рашт, Тоҷикобод, Лахш, Нуробод ва Сангвор ва ҷамоати деҳоти сағирдаши ноҳияи Дарвоз мағоза ва амборҳо ташкил карда шудааст, то мардуми деҳот тавонанд маводҳои хӯроквориро бо нархҳои дастрас аз маҳалли зисташон харидорӣ намоянд. аз рӯи маълумот дар соли гузашта коргарони корхона зиёда аз 10326 тонна маҳсулоти хушсифат истеҳсол карда барои таъмини ноҳияҳои зикргардида дастрас намуданд, то мардум аз нарасидани хӯрокворӣ ба хусус орд танқисӣ накашанд. айни ҳол дар мағозаву амборҳои ноҳияи Рашт 334 тонна, ноҳияҳои Лахш, Тоҷикобод, Сангвор 75 тонна ва ҷамоати деҳоти сағирдаши ноҳияи Дарвоз 139 тонна маҳсулот аз қабили орду шакар, равғану биринҷ, макарон ва гандум захира карда шудааст. дар бозору мағозаҳои тиҷоратии ноҳияҳои минтақаи Рашт дар ҳамин шабу рӯз арзиши як халта орди навъи якум то 230 сомониро ташкил медиҳад. ин аст ки бо мақсади пешгирӣ аз болоравии нархҳои маҳсулоти бозору мағозаҳо дар ин корхона орду равған, шакару биринҷ, макарон ва дигар маводҳои аввалияи ниёзи мардум бо нархҳои дастрас ба харидорон пешкаш карда мешавад. дар баробари ин ҷиҳати фаъолияти бонизоми корхонаи ордбарорӣ дар мавсими тирамоҳу зимистон дар амбори ғалланигаҳдорӣ қариб 700 тонна гандуми хушсифат аз ҷумҳурии Қазоқистон оварда шудааст, ки он барои таъмини аҳолии ноҳияҳои Кӯҳистон пурра басанда мебошад. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода, барои барномаи ахбор аз ноҳияи Рашт.